салом мардуми заҳматкаши тоҷик, ки шуморо дӯст дорам аз қалб на аз даҳо. дами хомӯш кунам дӯстон, дилам дар изтироб омад. падарҷон, фарзанди беақлатро бубахш. вақте падар солаш меравад, ба меҳри фарзанд зор мешавад. дирӯз ман ба як ҳодисае дучор шудам. як мӯйсафед ба назди телефони мобилӣ соз мекунад. ба усто мӯйсафед муроҷиат кард. гуфт: ҳамин телефонамро як бубин бачаҷон. усто гирифт, тафтиш кард, боз ба дасташ бигардон, гуфт: ҳеҷ ҷояш вайрон нест, ҳама ҷояш соз кор мекунад падар. баъдан мӯйсафед гирья кард. усто ҳайрон шуд, гуфт: чӣ шуд ба шумо? барои чӣ гирья мекунед? мӯйсафед каме шарм кард. гуфт: набошад барои чӣ ягон фарзандам аз ман ҳолу аҳвол намепурсад? рости гап, як нафаси оҳи падар, азизонам, ҳамин дунёи шуморо беранг мекунад. беранг мекунад. агар падар дуои шуморо кунад, шумо бидонед ки дар назари худованди бахшандаи меҳрубон ҳастед.